салом алейкум бародари азиз, подписчикои муҳтарам, хуш омадем ба канали дуюми ма Top мошинҳо. Шербачаҳои имрӯз 6 октябр мисли ҳар вақта дар хизмати шумо ҳастем ва бо шумо ҳастем. Омадем хуҷан сари вагон хеле бо мошинои фурӯшӣ вагона навор мекунем, пешкаши шумо тамошобино мегардонем. пеш аз навора тамошо кардан аз шумо қадар хоҳиш мекунем яктаги лайк биплаб занед, кадом ки меҳмони ҳатман подписатсия. دوستان عزیز، دیروز نوار پارت سادم در همه کانال تاپ ماشین ها گفتم یگان سوال یگان نفهمی باشد در کامنتر نویسید. انشالله اومده بر طرد نوار شما را میفهمونید. برادر عزیز، در دیروز نوار بسیار سوالا شدن که همین جایی که نوار میکنی که جای خوجنده با دقت اهمیت میفهمونید. چیکالوفسکی نزدیکی ایرپورت خوجان برادر، چیکالوفسکی نزدیکی ایرپورت. در اینجا دو تا جوی همین ماشین واگن مقصد کویم ترک همی جوی ماشین قیمت‌تر از کره انا پریبالکا دیگر جو ماشین قیمت‌تر اینجا دا اوپل اشکا اوینسیس تویوتا ورسو سپرینتر انا ماتیز داف خلاص باز انا ماشین در اینجا چیکالوفسکی نزدیکی ایرپورت یکم سال دیم سوال برادر عزیز در همین بود که در اینجا راستاموش میکنن یا نه هست برادر عزیز که جای هست که راستاموش کردن ҳуҷҷати солона дар кор тамоша як сола ҳуҷҷати солона карда метавонам. баъд бародар азизам қатон мегӯям ки назар аз як моҳ ё ду моҳ пеш омадам навор карда будам ана мошинаи вагона ана як моҳ гузашта омадам навор кардам камтар қиматаш дега саворуш дача саворуш дамия ки роҳгиро қимат шуда ва ана растамошка фоиз қимат шудага чида шуд. вақт баъд бародари азиз дар ҳар як наворум ҳар як навор мекунам мефаҳмонам ки мақсад катализатор ванус ҳамаи намеёрад импорт намеёрад бисёр бародаро наметавонанд. бисёри бародаро савол мекунанд катализатор чиаст шербачо катализатор чизе аст ки расходи мошина кам мекунад. дар ҳар як мошинаи фурӯшӣ навор мекунам мақсад мефаҳмонам ки катализатор ниёк не шербачо ана як мошина навор мекунам мепурсам як хелоша ана мошинаи вагона иминои вагона ки катализатор дора надора бисёриёш мегӯяд дора баъзеёш надора мақсад ки ди конкрет ди чакчак мекунам надоранам сара чакне шербачо мошина хариден катализатор дошта бошад ки аз 1 то 3 литр расходи мошина зиёд мекунад ва шуми мотора шахсоне ки мошини автомат ҳай кардаги бошанд аҳамият тен катализатор надошта бошад гази мошин дар 100 километр ҳаракат карда истода бошад санамиё ки гази мошин то чора месезад бе катализатор агар ки дод мезанад катализатор дошта бошад то дора мақсад стандарт кор мекунад ҳаст катализатор дар тоҷикистон тайёр мекунад ва катализатор ки завод мебурад чиз дигар. баъд бисёриҳо савол метавонанд ки ашка ё ки зефира бе мақсад кадом намуди мотор хайдорӣ кунем. қабрғаро советом метавонам мотори 1.8 қабрға бензин мақсад ана дизелани хуб ай бародар дизелан хуб ай кашиши зур дора барои бокаши чиз хела хуб ай. бо чӣ савол буд ки мотори твинпорт бародар азиз астраҷода бисёр меояд ами астраҷои хедисена якта омадага бе ҳар кам меояд иран савол метавад ки астраҷи чи ба кам меояд хай бучидан ҳамара кашондан овардан фақат ашка зефира бе анами мошино омадестан шербачо мақсад советом метавонам агар астраҷи хеҷбег ё астраҷи караван инжектор харидани бошед нестай фақат соли нав месад 2006 2007 комплектатсияи зур надоранд ани 2001 то 2004 комплектатсияи зур доштанд ё надоранд шербачо бисёриёш ручной электропакет даже нестанд бисёриш ручной анами астратора ёки караванша дизелан омадеста як ҳафта дизелан омадеста шербачо як ҳафта дизелчани бад нестай ки стараться кунед импорта харидорӣ кунед ки мақсад кам ғамтон мета бе ягончи кашишиш состара назараи дизел инжектор агар харидорӣ кардани бошед нестай шербачо инжектор умуман нест расчёт нагиред. дар панои алло бошед навора тохира тамошо кунед шербачо анами мошинои адресен якта ба якта навор мекунад навор кадомиш бошад мақсад зад мекунад кадомиш ки савдош дагар навор намекунад кадомиш ки фурӯша навор мекунад кадомиш нишон метавонад. аз шумоам қадар хоҳиш шербачо пеш аз тамошо кардан лайк подписатсияро ҳатман бизанед зангулаи канала фиседа монед ягон савол ягон нофаҳмӣ дар комментара нависед ҳамаша мақсади канали ҳар яки мо шумо
любой членайсен ягон мошини дигар ам боша мақсад иншоалло ҳаракат мекунем ҳамаша ба тарзи навор мефаҳмонем сон шербачо бо ки дар тана ало бошем дастгирӣ фаромӯш накунем ҳатман лайкҳои беплат занем нигоҳ кунем бародари азиз шаб се трейлер дуромадагия кадом мошино дуромадагиянд ҳашка зефира б версо астраҷи ягдона бисёриё савол метан мошиное ки мақсад ки лексус прадо хеле чизо нестай иҷое ки ман авор кесам бародари азиз нестай бо поёнтарак 1 километр поёнтарак аз тарафи южни корея прибалтика грузия мошинаи қимат лексус прадо мақсад ки қиматтар медуроянд насиб карда бошад то охира тамошо кунем навор мекунам ана се трейлер дуромадагия фақат зефира б бисёраю ашка ҳозир як гирди чарх мезанам тамошо кунем чӣ хели мошина омадагиянд ин мошинаҳо бародари азиз дар муддати 20 рӯз омадагиянд 20 рӯз роҳгиро $1500 ина марҳамат нигоҳ кунем дастем бародари азиз зефира б бародари азиз ишан зефира б ашка хеҷбек ана ин мошино бисёр дуромадестан назарад астраҷи версо yoki Avensis. Я простоям мақсад дискои простоям. Як дона версо, як дона астраҷи дидестам. Хулас ки дар ҳар як трейлер 7-8 мошин меоянд ё ки 8 2 4 6 8 дона ай 8 дона як дона мошин ё версо ё астраҷи мебинед маҳкамана анамҷадам бародари азиз ина мардум ҷамъ шидагиянд дидестен мошин харидорӣ мекунанд инҷа меоед тамошо мекунем дарошавӣ мекунанд тамошо мекунем маъқулу чиз савдо мекунем ҳай поёнтаракда ҷое ҳаст ки растамошка карда як сола ҳуҷҷат карда метавонед дестем бародари азиз астраҷиро нишонтонтум шербачаҳо нигоҳ кунем чӣ қадр тоза кузуфаш баъзе бародаро менависанд ки ай бозорда қимата хай ё солашон наван кузуф тоза нигоҳ кунем гарени чиркшидаган ҳама антигравликои заводскои шербачаҳо антир фурӯхтена 62000 солиш чанд н консонердор 62000 не 69 савдош ё 62000 савдошида не астраҷи 2009 буда консонердор нигоҳ кунем бародари азиз 62000 анама астраҷи савдо шуда 2009 мотори твинпорт консонердорш анама астраҷиҳоро шербачаҳо комплектатсия фул намеёбен барои чи ба хотире ки солои наван твинпорт меоянд дизел меоянд редкаш ана консонердора ана электропакет тамом камш комплектатсия мақсад соз меоянд ин ашкаи бологӣ чанд плака бологӣ 1.8 1.6 ванусдорон 65000 бо савдо мешаванд бардор азиз 65000 сомон ашкаи бологӣ бо савдо мешида дестем бардор азиз 60 мумкин ки ба 60 гирифта шавад 60 70 максимум 80 опс чанд амра харида мешавад зефира б двд опс мақсад касе будун опс чие ана объёми баланд мешавад комплектатсия хуб мешавад парог марог бампер дига хел мешавад дискошан дига хел хулас ам пешиш ана баъзеҳо дар кемри чи эксклюзив меган ана опелорам ба хичонат дорам опс хулас бародар аз якчанд мошиноро баъди ҳанами гапзанӣ мемонам фурӯшӣ навор кардагим илтимосаи шумо ҳам қадар хоҳиш пеш аз тамошо кардан ҳамин чиза дар хотир дорем ки
ана то соати 8-9 бегора занг занед, мардума нороҳат накунед то омадан охир навор кунем бе ягон гапи зиёдӣ иҷозатина навор кунем. Дар панои Аллоҳ бошед, ҳатман лайкҳои бепула бизанед, шербачо меҳнати моро қадрдонӣ кунед. Ай худи шаҳр душанбе омадагем навор кардисем барои шумо. баъд бародари азиз ана мардума дидесен ҳамашон ҷамъ шидагиан, марҳамат метавонед шуморо биёед харидорӣ кунед. ҳар як мошини вагона аз саниҷа мошинфурӯшо аз шаҳри Душанбе меоянд, мехаранд, бурда полировка химически 1 милча тайёр мекунанд, бурда мефурӯшанд, нон мехаранд. шуморо бекор бошед, кадомед бекорӣ, ина марҳамат, як бизнеса марҳамат аз шумода тавсия метавонам. дӯстони азиз, Зефира беёфтем 2008 авио мотори 1.8 4 баллони нав, ана дискои простой. гирди шарх мезанам бародари азиз, тамошо кунед. 75000 сомон бо савдо мешавад. бампери қафош кор доштаи сарапина дора, нишонтон там десем бародари азиз, камтар сарапина доштаи ба хайра. 75000 сомон, коробкаи механика, климат, автопилот кор мекунад, кондиционер кор мекунад, ана объёми 1.8 гирди шарх мезанам, тамошо кунед. заводской тонировка дора. خیلی 30% با فکرم که заводская 30% میشود. کسانی که مقصد که گیرن اگر که تنیروفکش اجازت گرفتنی باشد 2800 سوم یا 2600 سوم میشم، قدر پریمیر نمیشود. دیسکوی پراستوی داشته مرحمت کلپکه، این کلپکو 1000 سومون میسته. کسانی که نمیدونن 1000 سومون میسته کلپکو. دیسکوی پراستوی بعضی دیسکه خیال میکنه میره. از یک شماره سالن شنیشونتم. یه مرحمت سالنش بردار عزیز. مکانیک، автопилот، کلیمات، کانسانر کار میکنه. بنزینی خالی. نمره که 92 790 56 56. مرحمت زنگ زنین 75000 سومون با سودو میکنه. ماشینچه خیمیچسکه طلب بردار عزیز. پالیروفکا کردن در کار. нам бампер қафош сарапӣ надорад, тамом дига ҷош сарапина надорад. ҳана бардори азиз, ашка хеҷбек ёфтем солаш 2007 будам. 2007 бардори азиз, мотор твинпорт беванус. ана моторш мақсад расход надошта, свети металлик, краска талаб нест бардори азиз, 4 баллони нав. ана калпак дошта бардори азиз, заводской диска. як гирди шарх мезанам бародари азиз, тамошо кунед. 67000 сомон бо савдо мешавад. бисёро дар комментария ашка хеҷби хоҳиш кардад. ина марҳамат аз якамтар, ина марҳамат салонаш бародари азиз. коробка механика, кондиционер кор мекунад, автопилотчан кор мекунад, салон химическа талава. хулас мошинча химическа талава, бурда химическа полировкаш мекунед. любой мошини вагоне як химическа мекунед. баъд бародари азиз, наишани 2006 гуфтем, иш 2006 моторш твинпорт 1.6 беванус, иш 65000 сомон. ишан кондиционерш кор мекунад, автопилот дора бародари азиз. ана дискои простой, мақсад ки у калпак дора, калпако 1000 сомон места. ай диска нест, калпак. ана дискои простой дора. ана балнош 70% бародари азиз. мошинча краска талаб нест, ҳар душон краска талаб нест. иш 65000 сомон, у 67000 сомон. ана кондиционерашон кор мекунад, автопилоташон кор мекунад. салон нера нишонтон тем. на марҳамат бародари азиз, салонаш дестем бародари азиз. خلاص برده خیمیسکا پالیروفکا میکنین. ای با فکرم پالیروفکاش نمیکنین، با هم پیش کار داره، اما بروتوش نیسته. نمره اکا را باری نوردم، اونو مرحمت زنگ زنین. انا با سعودو داره 98 20 50. نه مرحمت برده عزیز، شخصانی که اشکا خیلی خویش کرده بودن، نه مرحمت زنگ زنین. بسیار ماشین داره، نه زفیره بی داره، زفیره بی را پرسین. من اشکا کاروان داره، اشکا کاروان پرسین. خلاص بسیار ماشین دارم، ماشین فروش آنکو. دوستان عزیز، BMW پیتیورکای 2013 یافتیم. بسیار در کامنتر خواهش کردم که BMW پیتیورکای مرحمت سال 2013 یافتیم. ابیو موتوری 3. حالتش بهترین، заводской краска. краскаш به سرپینا 4 دیسک بالونی نه. رستموشکا کردگی 1 ساله حجت و تنیروفکای خفو کردگی تیار بارده عزیز.
170,000 сомон бо савдо мешавад. Як гирдиш чарх мезанам тамошо кунед бародаи азиз. Ина караванаш. Марҳамат бародаи азиз. Салони мошин, автомат, ҷостик, климат, кондитсионер, абакдирсидени, старт-стоп, кожни салон. Хулас мошинча тайёра, соҳиби навшашда дора. Марҳамат 170,000 растамошка карда, як сола уҷрати таъмирка кардаги тайёр. Марҳамат кадоми конкретни хайр дорем бародари азиз. Мошинча тайёра 975656. Рӯи наворда мемонам, занг занед на 170,000 сомон боз савдо мешавад. 2013 яка 2013 объёми 3 дизелай. дӯстони азиз, спринтер ёфтем. Ана солиш 2008 мотор CD 150,000 сомон боз савдо мешавад. Як гирдиш чарх мезанам балнош навай бародари азиз. грузовая барои боркашия. Наовардагиаша бародари азиз. Солиш 2008 мотор CD 150,000 сомон боз савдо мешавад. Бисёриён ҳам спринтери грузовой хоҳиш кардадан. Ина марҳамат. Стойкоша шумо дар нишон метавон ресордора бародари азиз. Стойкош я ҳолати балонош бародаро. Мошинча краскаталаб нест, тайёра, растамошка кардагӣ. Занг задем 150,000 сомон бо савдо мешавад. 130 кардан надоде мега. номеро якара бари наворда мемонам. Марҳамат кадоми конкретни харидорӣ. Занг зане 150,000 сомон бо савдо мешавад. Марҳамат, саломш бародари азиз. номеро якар 92 70 99 015.